ҳафтаи оянда дар тоҷикистон даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ шурӯъ мешавад ва аз ҳоло низомиён ба қабули сарбозони нав шурӯъ карда дар посух баъзе хонаводаҳо ба пинҳон кардани бачаҳои худ омода мешаванд. Даъвати тирамоҳӣ аз 1 октябр то 30 ноябр давом мекунад ва ба сафи артиши тоҷикистон ҷавононе аз 18 то 27 сола даъват мешаванд. Онҳое ки аз хизмати маҷбурӣ фирор мекунанд, хонаҳои хешовандони худро дар кӯҳистони дурдаст интихоб мекунанд ва ё ба самти Русия мераванд. ва ҳоло дар суҳбат бо мо аз Душанбе ҳамкорам Ганҷинаи Ганҷ қарор дорад ки ин мавзӯъро таҳқиқ кардааст. Ганҷина, то куҷо мавзӯи аблава як масъалаи мавриди нигаронӣ дар миёни ҷавонон аст? бале хиромон, то як ҳафтаи дигар маъракаи тирамоҳии ҷалби ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи тоҷикистон оғоз мешавад, 2 моҳ идома мекунад. дар ин мавсим бисёр аз ҷавонон ки дар донишгоҳ таҳсил намекунанд ва ё хатм карданду ҷои кор надоранд, кӯшиш мекунанд дар назарҳо аён нашаванд ва ё ба хонаи ягон хешашон ба рӯстаҳои дурдаст мераванд ки ба дасти кормандони комиссариятҳои низомӣ наафтанд. худашон мегӯянд ки дар бораи хидмат гапи зиёд мешунаванд ки дар он ҷо афсарон ба сарбозони навомада зурӣ мекунанд ва мезананд. барои ҳамин намехоҳанд ба хидмат бираванд. баъзе аз мусоҳибони мо қазияи пурсарусадои Шаҳбол Мирзоев сокини ноҳияи Ашро мисол меоварданд ва довталабона ба артиш рафт ва маъюб шуд мегуфтанд. баъзеҳо инро мегуфтанд ки ба артиш фақат бачаҳои камбизоатро мебаранд, фарзандони сарватмандон намераванд. мо ёд дорем ки мақомоти дифоъ хеле зиёд мегуфтанд ки бисёре аз ҷавонон довталабона ба артиш мераванд ва аблава ё даъвати маҷбурии дигар вуҷуд надорад. дар воқеъ ба гуфтаи мақомот сафи ҷавононе ки ба хидмат мераванд солҳои ахир бештар шудааст ва аблава мисли пешина нест. аммо дар баъзе аз ноҳияҳо ва ҳатто дар шаҳри Душанбе соли гузашта ҳам ҳолатҳои доштани ҷавонон дар кӯча ва бурдани онҳо ба хидмат дида шуд. ҳатто мегуфтанд ки ҷавонони беморро низ маҷбурӣ ба аскарӣ бурданд ва баъд аз муддате ва собит шудани беморӣ ҷавонон онҳоро ҷавоб доданд. инро низ бояд гуфт ки хиромон ҷавонон бахусус онҳое ки мактабро хатм карда ва натавонистанд ба донишгоҳ дохил шаванд, ба Русия мераванд барои мардикорӣ ва ҳамин гуна ба муҳоҷират низ одат мекунанд. мақомоти Тоҷикистон борҳо ваъда доданд ки дигар аблава нахоҳад шуд, вале дар ин мавсими даъват мебинем ки ваъдаашонро иҷро мекунанд ё не. ташаккур ва гузориши муфассали ҳамкорам Ганҷинаи Ганҷро дар ин бора аз сайти интернетии Радиои Озодӣ дарёфт кунед.